назорати шадиди расонаҳо дар замони пандемияи COVID-19, рабудан ва зиндонӣ кардани дигарандешони сиёсӣ, худдорӣ аз додани иттилоъ дар рӯзҳои ҷанҷоли байнимарзии Тоҷикистону Қирғизистон, дастрасӣ ба макон ва худи паноҳандагони афғонистонӣ дар Тоҷикистон аз ҷумлаи мушкилоти вазъи ҳуқуқи инсон дар соли 2021 ном бурда мешавад, ки Созмони Авфи Байналмилал дар гузориши солонаи худ зикр кардааст. ба гузориши ин созмон, ҳукумати Тоҷикистон иттилоъро дар бораи паншавии бемории COVID-19 таҳти назорати ҷиддӣ гирифта буд ва ҳам асари онро ба саломатии мардум кам нишон дод. дар натиҷаи ин гуна амалиёт барои пешгирӣ аз паншавии беморӣ ва ҳифзи сиҳатии мардум чораҳои муфид дертар рӯи даст гирифта шуданд ва бинобар он ҳосили камтаре доштаанд. бахусус барои рӯзноманигорон хеле душвор буд, чун онҳо ягон манбаи расмӣ надоштанд ки маълумот гиранд ва пахш кунанд, ва дар сурати ғайрирасмӣ пахш кардани маълумот бахусус дар мавриди пандемия онҳо метавонистанд ки гирифтори ҷазо шаванд ва ин кори рӯзноманигоронро хеле душвор мекард. интиҳои моҳи апрели соли 2021 миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон задухурди мусаллаҳона сар зад, ки бар асари он ба гуфтаи мақомоти тоҷик 19 нафар сокини Тоҷикистон кушта ва 87 нафар захмӣ шуданд. ба гузориши Авфи Байналмилал, мақомоти Тоҷикистон иттилои заруриро сари вақт ба расонаҳо ва ҷомеа пешниҳод накарданд. ҳамаи ин сабаб мешавад ки ҷомеаи Тоҷикистон дар як инзивои иттилоотӣ қарор мегирад, ки ин ҳеҷ оқибати хуб надорад. аммо бархе аз таҳлилгарони дигар бар инанд, ки гузориши Созмони Авфи Байналмилал дар ин робита мунсифона нест. ба қавли онҳо, мақомоти Тоҷикистон замони пандемияи COVID-19 аз шеваҳои кор гирифтанд, ки дар қиёс ба кишварҳои пешрафтаи ғарбӣ натиҷаи сареъ ва мусбат дод. айни маҳдудият дар мавриди даргириҳои марзӣ роҳандозӣ гашт. паҳн шудани баъзе овозаҳои дурӯғ, масалан баъзе андешаҳои ғалат метавонанд ки бозам зиддиятҳоро байни мо ва қирғизҳо зиёд кунанд. аз ин сабаб Тоҷикистон аз солҳои пеш ҳукумат қарори махсус дорад, ки доир ба масъалаҳои сарҳадии байни Тоҷикистон ва Қирғизистон набояд ки ҳар нафар мусоҳибат диҳад ва набояд ҳар кас овоза паҳн кунад. ҳукумати Тоҷикистон моҳи июли соли 2021 эълон кард, ки ба қабули 100 000 паноҳанда аз Афғонистон омода аст. расонаҳои маҳаллӣ моҳи августи ҳамон сол хабар доданд, ки 2000 нафар аз Афғонистон ба Тоҷикистон омада ба кишварҳои сеюм фиристода шуданд. моҳи сентябр вазири корҳои дохилӣ изҳор дошт, ки ҳукумати Тоҷикистон барои қабули паноҳандагони зиёде имконият надорад. ҳамон моҳ боз 200 шаҳрванди Афғонистон барои гузаштан ба Тоҷикистон талош карданд, вале танҳо 100 зану кӯдак тавонистанд марзро гузаранд. дар масъалаи гурезиҳои афғон мо медонем, ки агар мо сарҳадҳоро кушода монем, дар он ҷо 15 миллион, яъне 2 баробари худи тоҷикҳои Тоҷикистон тоҷик аст ва агар онҳо ҳам як қисмаш ҳам ки биёяд, дар Тоҷикистон ҷой намемонад. бинобар ҳамин мавқеи ҳукумати Тоҷикистон дуруст аст, ки фақат зану кӯдаконе ки дар ҳолати бисёр вазнин буданд онҳоро гузаронданду халос. дигарҳоро гуфтанд ки равед ватанатонро ҳимоя кунед, обод кунед. дар гузориши солонаи Созмони Авфи Байналмилал ҳамчунин омадааст, ки дастрасии ҷабрдидагони хушунати хонаводагӣ ба ҳуқуқу адолат ҳамоно мушкилии зиёд дорад. ҳамчунин соли гузашта дар Тоҷикистон мавридҳои истифода аз шиканҷа ва муносибати дигари бераҳмона зиёд паҳн шудааст, вале иттилоъ дар ин замина ҳамоно кам аст. Созмони Авфи Байналмилал мегӯяд, фаъолони мухолиф ва мунтақидони ҳукуматро боздошт ва ба муҳлатҳои дароз зиндонӣ мекунанд. ин мавридҳо дорои ангезаи сиёсӣ дониста мешавад, вале ҳукумат онҳоро ҷиноӣ мешуморад.